рӯзи 1 июн дар минтақаи Сутамарчани Колумбия занозании рамзӣ бо помидор ё худ ҷашнвораи Гран Томатина Колумбия доир шуд. иштирокчиёни ин маърака бо истифода аз помидорҳои каме вайроншуда ҳамдигарро ҳадаф қарор доданд. ба навиштаи хабарнигори Reuters, ҷашнвораи Сутамарчан воқеъ дар 170 километри шимоли Богота, пойтахти Колумбия, нусхае аз ҷашнвораи Гран Томатина мебошад, ки ҳамасола дар Испания баргузор мегардад. ман дар Испания шоҳиди чунин ҷашнвора будам ва гумон надоштам, ки мо ҳам ба баргузории чунин маърака қодир хоҳем буд. Худоро шукр, комёб шудем ва шумо мебинед, ки чӣ гуна мардум хушҳоланд. имсол ҷашнвораи Гран Томатинаи Колумбия бори 15 барпо мешавад. раиси Сутамарчан мегӯяд, ин фестивал гувоҳи пешдастии Колумбия дар парвариши помидор аст. имрӯз мо як ҷашни хосеро таҷлил мекунем. дар Гран Томатина Колумбия ҳам сокинони кишвар ва ҳам меҳмонон ҳузур доранд. ин як ҷашни дастовардҳои иқтисодии Сутамарчан аст, ки ба парваришу коркарди помидор ихтисос ёфтааст. даромади тақрибан 70-80% хонаводаҳои Сутамарчан ба ҳамин соҳа бастагӣ дорад. ин қадрдонии заҳмати онҳост. пешбинӣ мешавад, ки дар ин ҷашнвораи 3 рӯза 45 тонна помидор барои занозании рамзии 20 000 иштирокчии Гран Томатина Колумбия тақдим хоҳад шуд.